Ассалому алейкум, дустон, шома ден ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо бошан наворо оғоз мекунем. Ва оғоз мекунем аз эълони калони менеджери машҳур Али Абдулазиз, оиди муҳорибаи муштарияш Джастин Гейдж зидди ситораи калони ММА Конор Макгрегор. Мо бо шоди тамошо мекардем ки чӣ гуна Гейдж Макгрегорро мешикана. Ӯро ба аробачаи маъюбӣ мешинона. Мо тайёрем ки бо Конор дар любой вазн муҳориба барем ва Макгрегор метавонад ки дар муҳориба зидди мо тамоми намуди допингро истифода бара. Кадом намудеро ки мехоҳад? Ман ин муҳорибаро дидан мехоҳам, аммо мо медонем ки Конор дигар ҷангидан намехоҳад. Ӯ танҳо муҳорибаҳои осон мехоҳад ва ба фикри ма ӯ барои муҳориба зидди Гейдж розӣ намешавад, гуфтааст Абдулазиз. Дӯстон, шояд ки ҳозир шумо маро девона шуморед, чунки ман фикр мекунам ки Конор дар муҳориба зидди Джастин Гейдж барои ғолиб шудан имконият хеле хуб дорад, чунки Гейдж гӯшти намегирад, а дар стойка боша бисёр зарба сар медиҳад. Ва чӣ гуна ки мо медонем Конор зарбаи хеле вазнин дорад, ва агар ки як зарбаи ӯ ба Гейдж расад, пас ӯ метавонад ки Гейджро ба нокдаун ва ҳатто ба нокаут равон кунад, чӣ гуна ки Оливейра Гейджро ба нокдаун равон карда буд. Ба фикри шумо чӣ, дӯстон? Метавонед фикротона нависен, мо боша мегузарем ба дигар хабар. Дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбе шудан мехоҳед, ё ин ки фарбе ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метавонед. Худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним вазнин Ян Блахович, оиди рақиби дар пеш истодаи худ Магомед Анкалаев фикрояшро баён кард. Ӯ ба монанди ман аст, бо бисёр ҷангварони ҷиддӣ ҷангидааст. Анкалаев ҷангвари хеле хуб бо рекорди 17-1 аст, аммо баъди муҳориба бо ман рекорди ӯ 17-2 мешавад. Лекин бале, ӯ варзигари хеле сахт аст. Зарбазани хеле хуб, гӯштини хеле хуб, греплинги хеле хуб. Аз ҳамин сабаб мо бояд ки барои ҳамаи кор омода бошум. Бо тариқи нокаут ғолиб шудан аз ҳама натиҷаи хуб барои ҷанговар аст. Барои ҳамин бале, ман имконияти ӯро ба нокаут равон карданро мекобам. Лекин медонед, ғалаба бо қарори доварон низ маро қаноатманд мекунад, гуфтааст Блахович. Бояд гуфт ки муҳорибаи Ян Блахович зидди Магомед Анкалаев барои камарбанди вазни ним вазни UFC мешавад, ки шаби 10 декабр дар турнир UFC 282 баргузор мегардад. Чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев алакай тамринҳои худро барои супер муҳориба зидди чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волконовский оғоз кард, ва шаби гузашта Махачев ба Волконовский муроҷиат карда чунин суханҳо навишт. Лагери тамрини оғоз шуд. Тайёр шав мундуқ, навиштааст Махачев. Хотиррасон мекунем ки расман муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовский рӯзи 12 феврал дар Австралия дар турнири UFC 284 баргузор мегардад. Муҳориба дар вазни сабук ба нақша гирифта шудааст ва барои камарбанди вазни сабук хоҳад шуд. Муҳориба байни ду чемпион. Алекс кӯшиш мекунад ки дар ду вазн чемпион шавад, а Махачев боша кӯшиш мекунад ки камарбанди худро ҳимоя кунад ва дар рейтинги беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн, ё ин ки чӣ хеле ки мегӯянд дар рейтинги панд фур панд, ҷои Алексро ишғол карда якум рақами ин рейтинг шавад. Ба фикри шумо, дӯстон, ки нақшаи худро амалӣ гардонда метавонад? Метавонед фикротона нависен. Чемпиони UFC дар вазни 61 килограмм Алҷамин Стерлинг боварӣ дорад ки чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн кенреси худро бе ягон проблема шикаст дода метавонад. Ростига ман метавонам ки ӯро дар якум раунд шикаст диҳам. Ман воқеиятан ба и чиз боварӣ дорам. Ба назари ман се худро шитоб карда иштибоҳ мекунад. Ман тасаввур мекунам ки чӣ гуна ӯ иштибоҳ мекунад ва ба ман имконият медиҳад ки ӯро нафасгир кунам. Се худро ҷангваре нест ки ман ӯро дар стойка шикаст дода тавонам. Ма ӯро бо дигар роҳ мешиканам. Агар прогноз диҳем, пас прогнози ман чунин аст, ки ман ӯро дар дуюм раунд шикаст медиҳам. Ман ӯро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст медиҳам, гуфтааст Стерлинг. Бояд гуфт ки Генри Сехудо ва Алҷамин Стерлинг ният доранд ки моҳи март зидди якдигар муҳориба гузаронанд. Ҳозирашда UFC ин муҳорибаро расман эълон кардагӣ нест. Оиди ин чиз танҳо худи варзигарҳо хабар доданд. Дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. Ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен, то бо зид хонободу сарбаланд бошед.